3 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ифтитоҳи як қатор иншоот бо сафари корӣ ба ноҳияи Тимурмалики вилояти Хатлон ташриф оварданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар фурудгоҳи муваққати роҳбарият ва фаъолони ноҳия самимона истиқбол гирифтанд. нахуст дар ноҳияи Тимурмалик президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғи фарҳангию фароғатии ба номи Бобоюнус Худоидодзодаро пас аз таъмир мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо имкониятҳои боғ ки бо санъати баланди меъморӣ навсозӣ гардидааст шинос шуданд. дар ҳудуди боғ роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст аз гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дидан намуданд. дар ин тадбир кадбонуҳои ноҳия ҳунармандону косибон масъули дастранҷи худро ба маърази дид гузошта аз рушду равнақи ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Тимурмалик иттилоъ доданд. аз ҷумла кашидадӯзиву гулдӯзӣ, қуроқбофиву атласу адрасбофӣ дар намоишгоҳ пешниҳод гардонида шуд. иброз гардид ки бо роҳандозии солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Тимурмалик низ тадбирҳо ҷиҳати рушди ҳунарҳои миллӣ ҷоннок гардида омӯзиши ҳунарҳои гуногун миёни ҷавонон равнақ дода шуд. зимни суҳбати самимии ҳунармандон ба пешвои муаззами миллат барои таваҷҷӯҳи хосашон нисбат ба ҳунару ҳунармандӣ, дастгирии соҳибистеъдодон ва ҷорӣ намудани имтиёзҳои гуногун барои рушди ҳунарҳои миллӣ изҳори миннатдорӣ намуданд. ҳамчунин дар намоишгоҳ маҳсулоти кишоварзӣ ки самараи заминҳои ҳосилхези ноҳияи Тимурмалик мебошад ба маърази тамошо гузошта шуд ки аз рушду равнақи соҳаи кишоварзӣ дар ноҳия гувоҳӣ медиҳад. сипас сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имкониятҳои боғи фарҳангиву фароғатӣ ошноӣ пайдо намуданд. боғи фарҳангиву фароғатӣ ба номи Бобоюнус Худоидодзода дар масоҳати 20750 метри мураббаъ аз навсозӣ карда шуд ва дар он барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонони ноҳия шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. дар ҳудуди боғ дарахтони нодиру зебои сояафкан ба монанди кипарис, можжевелик, сиренаи ҳиндӣ ва каштан шинонида шуда, ҳамчунин ҳудуди боғро 25 000 бех гулҳои мавсимӣ зебоором мебахшад. нигоҳубини дарахтон ва гулу бутаҳои ороишӣ бо таври муосир роҳандозӣ гардидааст. 2250 метри мураббаъ роҳравҳои ҳудуди ин макони фарҳангӣ бо санъати баланди меъморӣ сафолакпӯш карда шудааст. иттилоъ доданд ки дар иншооти мазкур шароити мусоид барои гузарондани барномаҳои фарҳангӣ, истироҳати сокинон ва мусобиқаҳои варзишӣ фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла қомат афрохтани амфитеатри зебову замонавӣ барои гузарондани консерту дигар чорабиниҳои имконият фароҳам намуд. ҳамчунин дар боғ барои гузарондани тамрину сабқатҳои варзишӣ як майдончаи муосири варзишӣ бунёд карда шудааст. ҳангоми таҳияи лоиҳа ва анҷоми корҳои навсозӣ таваҷҷӯҳи хоса ба масъалаи имконияти бозиву фароғати кӯдакону наврасон зоҳир карда шуд. аз ин ҷост ки дар ҳудуди боғ аттраксионҳои дилхушӣ барои кӯдакон ва дар масоҳати 500 метри мураббаъ майдони ҳалоидаи бозии гуногун ташкил карда шудааст. барои сокинону меҳмонон дар дохили боғи фарҳанги фароғатӣ нуқтаи алоҳидаи хӯроки умум ва ошхона бо 60 ҷойи нишаст ташкил карда шудааст. даромадгоҳи боғ бо услуби баланди меъморӣ ва ороишоти зебо бунёд ёфта гирду атрофи боғ панҷарабандӣ гардидааст. дар ҳудуди боғи фарҳангиву фароғатӣ фаввораҳои замонавӣ бо шаклу услуби хоса сохта шуд. хусусан шомгоҳон боғи мазкур барои сайру гашти мардум мавзеи ниҳоят қулай буда чароғонӣ ва гуногунрангии ҳудуди боғ диққатҷалбкунанда мебошад. иттилоъ дода шуд ки навсозии иншооти мазкур соли 2019 оғоз гардида имрӯз ба ифтихори 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шуд ки тӯҳфаи арзанда барои сокинони ноҳияи Тимурмалики вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. 3 сентябр дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Тимурмалик асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. майдони нишони давлатӣ дар ҳудуди шаҳраки Баҳманруд дар масоҳати 1292 метри мураббаъ ташкил гардида, баландии пояи нишон 22 метрро ташкил медиҳад. сутунпояи нишони давлатӣ бо санъати баланди меъморӣ ва бо истифода аз сангҳои ороишӣ бунёд ёфта,
корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд анҷом дода шудааст. Дар майдони мазкур барои сайру гашту ва тамошои сокинону меҳмонони ноҳия шароитҳои мусоид фароҳам гардидааст. Аз ҷумла бунёди 4 фаввораи замонавӣ аз ду тарафи майдон ин маконро барои истироҳату фароғат муносибу мусоид ва зебо намудааст. яке аз ҳамон нишонаҳои асосӣ мо нишони давлатӣ, парчами давлатӣ, пули давлатӣ, дигар ана имрӯз мо дар пеши нишони давлатӣ истем. ин ифтихори мо аст. ин ифтихори миллати тоҷика. миллати тоҷика дар тамоми дунё муаррифӣ мекунад. албатта мо ба ин фахр мекунем. дар ин зарфи 30 сол мо ба ин рӯзҳои нек расидем. шахсан ҳамин ноҳияи мо як майдак ноҳия буд. ҳамин ҷада ин ҳамин бинои банк буду, бинои ҳукумат, ягон ҷамоат, дигар ягон бино. ҳозир шумо бинед маркази ноҳияро шинохта намешавад. гирду атрофи иншооти навро гулу буттаҳои ороишӣ зебу зинат медиҳад. дар маҷмӯи 132 метри мураббаи майдони нишони давлатӣ майсазор гардида дар гирду атрофи он наздики 1000 адад гулҳои мавсимӣ бо шаклу ороишоти гуногун шинонида шудааст. ҳамчунин роҳрав ва ҳудуди иншоо дар масоҳати 1200 метри мурабба сафолакпӯш карда шудааст. чароғонии мавзеи мазкурро шомгоҳон 15 сутун поя бо чароғҳо равшанӣ медиҳад. تذکر است که ساختمان میدان نشان دولتی در دایره دستور و سفارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به خاطر حفظ مقدسات ملی و ارج گذاشتن به اصالت ملی بنیاد گردیده برای برگزاری عید و جشن‌ها در اینجا امکانیت ضروری فراهم آورده شده است.